ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хушомадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Пеш аз видеоро сар кардам ба шумо тансиҳативу хонаводӣ хоҳонам. Таърихи 23 апрели соли 2021 президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Россия Владимир Путин суҳбати телефонӣ доштанд. Ва бисёриҳои шумо мегӯяд ки дар бораи чӣ суҳбат шид. Бисёриҳои шумо мегӯянд ва комментария ва дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ барои чӣ суҳбати телефонӣ ва чӣ суханҳо гуфтанд, ҳатман мебинед ки дар бораи чӣ аст. Ҳам мехонам, ҳам маълумот медиҳам. Барои ҳамин бисёр хабари хуш аст, ҳамаи шумо хушҳол мешавед ва барои дастгирии мо ва барои пешрафти канали мо ҳатман як лайки худро дариғ надореду видеоро ҳатман дар имотон падилица кунед ва баъдан бишинед ба ҳазур тамошо кунед. Мегзарем ба қисми видео. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Россия Владимир Путин суҳбати телефонӣ анҷом доданд. 23 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар рафти суҳбат маҷмӯи муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистон ва Россия аз ҷумла ҷанбаҳои мухталифи ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангиву гуманитарӣ мавриди баррасӣ қарор доштанд. дар ин зимн сарвари давлати моҳ бар масъалаҳои ҳамкориҳои ҷонибҳо дар соҳаҳои тиҷорат, маориф, муҳоҷирати меҳнатӣ ва тандурустӣ бахусус дар арсаи мубориза бо пандемияи ана ҳамин вабо диққати махсус доданд. ҷонибҳо чунин ҷиҳати зиёд кардани ҳаҷми тиҷорати мутақобила ва содироти маҳсулоти мевагию сабзавотӣ аз лиҳози экологии тозаи Тоҷикистон ба бозори Россия ибрози ақида намуданд. Инчунин масъалаҳои татбиқи лоиҳаи сохтмонӣ 5 мактаб бо таҳсилоти забони русӣ дар Тоҷикистон, бозгашти донишҷӯёни тоҷик ба донишгоҳҳои Федератсияи Россия ва зиёд кардани таъдоди парвозҳои миёни ду кишвар баррасӣ гардиданд. яъне ки дӯстони азиз, барои парвозҳо ва донишҷӯён, алалхусус барои ана ҳамин парвозҳое ки гуфтанд дар ин ҷо бояд парвозҳо зиёд шавад. Ба ҳамин хотир дӯстон интизор мешавем, саросима намешавем. дар рафти суҳбати телефонӣ ҳамчунин мубодилаи афкор атрофи масъалаҳои мубрами минтақавию ҷаҳонӣ сурат гирифт. аз ҷумла мавзӯи қазияи Афғонистон ва ҷараёни рушди вазъият дар минтақа муҳокима карда шуд. президенти ду кишвар зарурати андешидани чораҳои минбаъдаро ҷиҳати дар амал татбиқ намудани имкониятҳои васеи муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистон ва Россия бо шумули ҳамоҳанг сохтани иқдомҳои дуҷониб дар чорчӯбаи созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ таъкид карданд. ҷонибҳо ҷиҳати ҳамкории зиш дар омода ва дар сатҳи муносиб баргузор намудани самти ҷашни созмони ҳамкории Шанхай ва мулоқоти навбатии сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ки соли равон дар пойтахти Тоҷикистон баргузор мешаванд ба мувофиқа расиданд. дар фарҷоми суҳбат президенти Федератсияи Россия Владимир Путин сокинони Тоҷикистон ба моҳи мубораки Рамазон табрик гуфта ба мардуми кишвари мо некбаҳволӣ ва шукуфоӣ орзу карданд. яъне ки дӯстони азиз, дар ин ҷо албатта ки суҳбатҳои махсус буд ва дар охир ман ҳамашро пурратар мефаҳмонам ки дар ин ҷо ҷониби ду кишвар баъзе шартномаҳо буд, шартномаҳо шуд ва зиёд кардани таъдоди парвозҳои миёни ду кишвар, яъне ки бояд парвозҳо зиёдтар шавад. бале парвозҳо ки зиёдтар шуд, албатта ки чӣ мешавад дӯстон, нархи билет ва бисёр парвозҳо миёни ду кишвар васеъ ва зиёд мешавад. ба ҳамин хотир суҳбати дар ҳақиқат беҳтарин буд ва умедворем ки дар оянда боз хубтар мешавад барои тамоми муҳоҷироне ки аз Тоҷикистон ба Россия ва аз Россия ба Тоҷикистон сафар мекунанд осон ва қулай беҳтарин мешавад барои шумо азиз. ҳар чизе ки мегӯем аниқ дақиқ аст. бисёре барои билет савол доданд. ман рӯзи якшанбе ҳатман дар бораи билет чӣ гап рафт ва албатта ки ҳар чизе ки мегӯем факту далелаш қатъӣ аст. ҳамаашро пурратар ман рӯзи якшанбе видео карда ба шумо пешниҳод мекунам дар бораи билет чӣ хел мешавад ва чӣ гуфтагиам. ҳатман ҳамаашро барои шумо мефаҳмонам. дар видео ҳатман лайк монед ва видеоро дар ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. видеои пагаро интизор шавед. худованд нигаҳбонтон бошад. ҳатман видеоро паҳн кунед ва лайк гузоред. ташаккури зиёд.
зинда бошед. Генерал лейтенант Валентина Казакова шаҳрвандони Тоҷикистон ки то 3 июн дар қайди муҳоҷирати Россия сабти ном намешаванд ихроҷ хоҳанд шуд. яъне ки дӯстони азиз, ҳар яки шумо дар Москва қарор доред, то 3 июн ба қайд бояд худона дар Россия бигиред, ба мақомотҳо муроҷиат кунед. ҳозир бо пурратар мефаҳмонем. лайк ва подписаро фаромӯш накунед ки дигарон ҳам мисли шумо бохабар шаванд. сардори сарраёсати муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия генерал лейтенант Валентина Казакова имрӯз зимни нишасти матбуотӣ дар душанбе пас аз музокироти дирӯза ба ҳамтоёни тоҷикаш аз тариқи ВАО ба ҳамаи муҳоҷирони меҳнатӣ ва хешовандони онҳо дар Тоҷикистон муроҷиат ва хоҳиш кард ки бо истифодаи имконият мақоми ҳуқуқии худро танзим кунанд. ба шуъбаҳои дахлдор оид ба масъалаҳои муҳоҷират дар Россия муроҷиат ва дар қайди муҳоҷират худро сабти ном намоянд ва агар хоҳиш дошта бошанд асноди иҷозатдиҳандаро барои ба расмият даровардани фаъолияти меҳнатӣ дарёфт намоянд. яъне дӯстони азиз, дар як музокирот, яъне ки дар як маҷлис нишаста буданд, гуфтанд ки дар инҷо бояд ҳар яки шумо сабти ном кунед дар Федератсияи Россия, вагарна шуморо ихроҷ мекунанд аз Россия, яъне ки депортон мекунанд, аз Россия берунтон мекунанд, то як муҳлати дигара шумо наметавонед ба Россия равед. бо сабаби он ки иртиботи мунтазами ҳавоӣ байни Россия ва Тоҷикистон 1 апрел аз сар гирифта шуд, муҳлати бозгашти муҳоҷирон пас аз 90 рӯз, яъне то 3 июн хатм мешавад. бинобар ин шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон имкон доранд мақоми ҳуқуқии худро дар қаламрави Россия танзим кунанд. Валентина Казакова ёдовар шуд ки фармони президенти Россия то 15 июн амал мекунад, аммо ҳукумат механизми дахлдор дар ихтиёр дорад ва ҳамаи муҳоҷирони меҳнатии Тоҷикистон имкон доранд ки ҳуҷҷатҳои худро ба расмият дароранд. ба гуфтаи вай ҳамаи шаҳрвандони Тоҷикистон ки беш аз 90 рӯз дар Россия мебошанд, яъне аз 15 март соли гузашта ҳақ доранд ба шуъбаҳои муҳоҷират муроҷиат кунанд ва ҳуҷҷатҳои худро ба расмият дароранд. ба қайдгирии муҳоҷират хусусияти сирф огоҳидиҳанда дорад. барои ин кофист ки ҷониби қабулкунанда ба шуъбаи мо муроҷиат кунад ва хабар диҳад ки шаҳрванд дар суроғаи зикршуда зиндагӣ мекунад. тартиб оддӣ ва ройгон аст. ҳоло масъалаи осон кардани таҳияи аснод барои шаҳрвандони хориҷӣ баррасӣ мешавад ки он дар оянда дар шакли электронӣ тавассути портали ягонаи хидматии давлатӣ сурат хоҳад гирифт, гуфт Валентина Казакова. яъне дӯстони азиз, дар ин ҷо ба қайдгирии муҳоҷират хусусияти сирф огоҳӣ диҳанда дорад, яъне ки мегӯяд ки ҳар як шаҳрванде ки Тоҷикистон дар Россия кору фаъолият мекунад бояд рафта ба қайд гирад. ба қайдгирӣ чӣ аст? яъне ки мақомот бояд донад ки шумо дар ана ҳамин адрес, яъне суроға зиндагӣ мекунед ва номи шумо дар ана ҳамон хона сабт кардагиад. барои ҳамин дӯстон ин ройгон аст. шумо метавонед ки дар мақомотҳои дахлдор муроҷиат кунед ва сабти ном кунед ки шуморо депорт, яъне ки хориҷ аз Россия накунанд. дар видео ҳатман ва ҳатман лайк гузоред ки то ин ки дигарон ҳам хабардор шаванд аз Россия хориҷ накунанд. видеоро ҳатман дар имо, WhatsApp, дар куҷое метавонед поделиться кунед. дӯстони азиз, наздиконатон дар пешатон бошад, гап занед дар ҳамин видео лайк кунанд ки то ин ки дигарон ҳам хабардор шаванду хориҷ нашаванд аз Россия. видеои мо ҳамин қадар буд. худованд нигаҳбонтон бошад. дар ҳаққи мо дуо кунед ва худатонро сабти ном кунед ки дер нашавад. раҳмати калон. обод бошед.